Салом азизҷон ва лолаҷон. Салом муаллимаҷон. Салом бачаҳо. Нӯши ҷон шавад. Ташаккур. Ба фикрам хеле бомазза аст, а? Бале муаллимаҷон. Афшура аз зардолу будааст. Хело ҳам бомазза аст. Азизҷон овардааст. Бале, ман овардам. Муаллимаҷон, Лаббай. ҳамаи инҳоро бибиям аз деҳа фиристод. Дар деҳа бобоям боғпарварӣ карда, дарахтони зардолуро парвариш мекунад. Офарин, офарин. Мумкин аст ман ҳам каме чашам. Албатта. Кани? Оҳ, чӣ хел бомазза аст, а? Боғдорӣ хуб аст бачаҳо. Шумо медонед бачаҳо, меваи зардолу хеле ширину хушхӯр аст. Ва як чизи дигар гуфтанӣ ҳастам, ки дар дунё 300 намуди зардолу маълум аст. Бале, бале. Инро ҳатто фарзанди офтоб ҳам мегӯянд. Фарзанди офтоб? Ҳа? Аҷиб. Чаро фарзанди офтоб? Шояд барои он ки меваи зардолу ба монанди офтобак зарду дурахшон аст. Шояд чунин бошад. Медонед бачаҳо, ба ин савол нависандаи хуби мо, зардолупарвари моҳир, додохони эгамзод хеле моҳирона навиштааст. Ҳоло ин китобро мо ҳамроҳ мехонем. Ҳамроҳ мехонем. Ман Хуршедам, набераи Шодӣ Боғбон. Дар синфи 4 мехонам. Деҳаамон Ворух болотар аз шаҳри Исфара воқеъ аст. Дарёи шухоб дораду чашмаҳои хушоб, кӯҳҳои баланду ҳавои форам. Шоирон деҳаи моро биҳишти рӯи замин хонданд. Мо як боғи калон дорем. Онро бобоям боғи 7 мева мегӯяд. Он 7 хел мева дорад: зардолу, геллос, шафтолу, себ, нок, биҳӣ ва чормағз. Бинобар ин ҳар меҳмон ба Ворух биёяд, ҳатман боғи моро тамошо мекунад. Ман ҳамеша меҳмонҳоро роҳбаладӣ мекунам. Порсол чанд ниҳол сабзондам. Имсол 5 ниҳоли зардолу шинондам. ҳоло пайванд кардани зардолуро омӯхта истодам. Зардолуи пайвандӣ зебу зиннати боғи 7 меваи мост. 200 дарахти зебо мисли аскарбачаҳо дар чанд қатор саф кашидаанд. Дар миёни онҳо зардолу фарқ мекунад. Шоху барг ва танаи ин дарахтон ба якдигар хеле монанд аст. Гулашон ҳам якхела, меваашон низ як ранг, як номи умумӣ доранд: зардолу. Дар асл ин хел нест. ҳар нави зардолу номи хос дорад. Бачаҳо, Лабай. чаро бобо боғро 7 мева номидааст? Барои он ки дар боғи онҳо 7 намуд мева будааст. Ана зардолу, ана геллос, шафтолу, себ, нок, биҳӣ ва ҳатто чормағз ҳам мебудааст. Бале азизҷон, дуруст гуфтӣ. Боби дуюми ҳикоя Стефани ном дорад. Стефани? Бале, номи шоҳдухтар аз филми тасвирӣ? Аҷиб, шоҳдухтари афсонаҳо ба Воруху ба Зардолу чӣ алоқа дошта бошад? ҳоло якҷоя мехонем ва мефаҳмем, ки Стефани ба боғу Воруху Зардолу чӣ алоқа доштааст. Аввали моҳи июн ба Ворухи мо аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико меҳмон омад. меҳмон ҳамроҳи падараш Роберт ва модараш Дженнифер буд. Як духтараки озодаи хушлибос, мӯи кӯтоҳи тилорангу чашмони кабути кунҷков дошт. Бо як дидан вай ба ман маҳқул шуд, лекин ба забони тоҷикӣ сухан гуфта наметавонист. хушбахтона ман забони англисиро медонам. хиҷолат кашидани ӯро пай бурда гуфтам: I understand English very well. духтарак оҳи сабук кашида
дарҳол пурсуҷӯ кард. номаш Стефани будааст. ҳардуямон ҳамсол будаем. вай ҳам дар синфи 4 мехондааст дар гимназияи шаҳри Паттерсон, иёлоти Калифорнияи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. забони моро дар мактаб омӯхтӣ? пурсид Стефани. бале, боз худомӯзӣ кардам, ҷавоб додам ман. офарин, хурсанд шуд Стефани. акнун ман аз ту забони тоҷикӣ меомӯзам, яъне ту устоди ман мешавӣ. воқеан падарам забони тоҷикиро хуб медонад. боз бо 4 забони дигар гап зада метавонад: русӣ, олмонӣ, испонӣ ва чинӣ. падарат одами зур будааст, таъриф кардам ман. Thank you, гуфт Стефани. падару модарам сайру тамошоро дӯст медоранд. хуш, бачаҳо. хуршед чӣ тавр забони англисиро омӯхтааст? хуршед дар мактаб забони англисиро омӯхтааст ва боз мисли лолаи мо худомӯзӣ ҳам мекардааст. офарин, офарин. ман ба монанди падари Стефани бисёр забонҳоро омӯхтан мехоҳам. забондонӣ ҷаҳондонӣ гуфтанд бузургон. бале, ҳикоя хело шавқовар будааст. муаллимаҷон, Лаббай. биёед хонданро давом диҳем. биёед давом медиҳем. давом медиҳем. падарам як рӯз гуфт ки дар тоҷикистон деҳае будааст. номаш Ворух, беҳад зебо ва кони зардолу. ҳамон замон хоҳиш кардам ки маро ба Ворух бибаред. падарам розӣ шуд. баъд рухсатӣ гирифт ва мо ба деҳаи шумо омадем. раҳмат бар падарат ки шуморо ба деҳаи мо овард. модарам аз ман ҳам зиёдтар исрор кард ки ба деҳаи шумо биёем. вай гуфт ки дар кӯи Ворух як китоби қадимаю сангӣ ҳаст. онро то ҳол ягон олим пурра хонда натавонистааст. модарам мехоҳад ин кори душворро ба сомон расонад. модарат низ зани зур будааст? yes, хандида гуфт Стефани. ҳардуяшон зуранд. ман бо падару модарам ифтихор мекунам. рӯзи дигар баъди наҳорӣ амаки Роберту холаи Дженнифер либоси махсус пӯшида омодаи сафар шуданд. Стефани гуфт ки ҳамроҳи ман дар боғ мемонад. ихтиёрат розӣ шуданд амаки Роберту холаи Дженнифер. бобоям онҳоро роҳбалад шуд ва пеш аз рафтанашон гуфт: ба Стефани Ворухро нишон диҳ, ба боғ рафта зардолу бихӯред. муаллимаҷон, лаббай. китоби сангин чӣ гуна китоб аст? чӣ гуна? китоби сангин, китобе ки дар давраҳои қадим дар тахтасангҳо бо асбоби оҳании нуктез навишта мешуд. он хатҳоро на ҳама хонда метавонистанд. бале, барои хондани хатҳои мехӣ маълумоти зарурӣ бояд дошта бошем. фаҳмо. Стефани бошад акнун бо боғҳои тоҷикӣ шинос мешавад. бале, боби навбатии мо ширпайванд ва ҷавпазак мебошад. ин номи навъи зардолу аст. бале, ҳозир мехонем ва боз маълумоти наве дар бораи меваи зардолу барои худ пайдо мекунем. офарин, офарин. ширпайванд ё ҷавпазак. худ ба худ нақша кашидам ки ба Стефани аввал растаи зардолуро нишон медиҳам. азбаски дар Ворух чилаи тобистон айни зардолупаз аст, мо ба боғамон омадем. Стефани дарахтҳои пурмеваро дида мотту мабҳут монд. худоё, нидо кард вай, маро куҷо овардӣ? инҷо Калифорния аст ё Тоҷикистон? бачаҳо, ба фикри шумо дар Амрико зардолу ҳаст? ба фикри ман дар амрико зардолу нест, чунки аз боғи бобоям зардолуи тару хушкро ба қутичаҳо бор карда ба Амрикоу Русия равон мекунад. шояд дар он ҷо ҳам бошад, лекин ба монанди зардолуҳои Тоҷикистон ширину бомаза набудагист. шояд. дар Амрико зардолу ҳаст? пурсидам ман. дар Амрико ҳама чиз ҳаст. нашунида будам ки дар Амрико ҳам зардолу мепарваранд. бо ҳайрат гуфтам ман. Стефани ҳайрон шудани маро дида гуфт: Калифорнияи мо кони зардолу. падарам боғбон,
мо 2000 бех зардолу дорем. ҳосилро ҷамъ оварда хотирҷамъ ба саёҳат баромадем. Стефани дар боғ дарахти аввалини растаро нишон дода бо тааҷҷуб пурсид: чаро ин дарахти калон мева надорад? ҳосилашро ҷамъ овардед ё имсол бор наовард? Ин зардолуи пешпазак аст, гуфтам. Номаш ширпайванд, ҷавпазак ҳам мегӯянд, чунки мевааш ҳангоми пухтани ҷав мепазад. Барвақт ки мепазад, барвақт тамом мешавад. хурду калон аввал бо зардолуи ҷавпазак даҳонашонро ширин мекунанд. хушк ҳам мекунед? пурсид Стефани. аз ин саволи меҳмон фаҳмидам ки вай дар бораи зардолупарварӣ маълумоти зиёд надорад. Не, Стефани, ҷавоб додам. ширпайванд ягона зардолу аст ки меваашро хушк намекунанд. онро тару тоза мехӯранд. хеле ширин аст. ба номаш мувофиқ будааст. ширпайванд. дар амрико ин хел зардолу нест. бачаҳо, чаро ин нави зардолуро ҷавпазак мегуфтанд? барои ин ки дар мавсими пухтани ҷав ин зардолу ҳам мепухтааст. Muallimajon, лаббай. ин намуди зардолуро дар деҳаи бобоям майски мегӯянд. Медонед барои чӣ? барои чӣ? Барои он ки дар моҳи май мепазад. офарин бачаҳо, биёед хондани китобро давом медиҳем ва бо Хуршеду Стефани боз бо дигар намуди зардолу шинос мешавем. Стефани бо табассум ба дарахти дуюм ишора кард. ана ин хел зардолуи пастак, яъне резаандом ҳам дар боғи мо нест. номашро медонӣ? пурсидам ман. ҳозир гуфтам ку лилипут зардолу. номи ин зардолу бинигори аст, гуфтам ман. мевааш реза майда. Стефани духтараки самимӣ будааст. чизеро надонад, дарҳол иқрор мешудааст. ин хел зардолуи кӯчакро бори аввал мебинам, гуфт вай. донаи марҷон барин. дуруст, меваи бинигори майдачаи лундача мешавад, лекин бисёр ширин, мисли асал. иҷозат ҳаст ки бичашам? марҳамат, хурсанд шудам ман ва як каф зардолуи бинигори чида ба Стефани додам. вай онҳоро дар оби софи ҷӯйбор шуста хӯрд. баҳ баҳ, гуфта лабонашро лесид. ман дарҳол илова кардам. мо меваи ин дарахтро аслан баъди хушк шуданаш мехӯрем. чаро? бинигории хушк аз бинигории тар хушмазза ва хушрӯдтар аст. воқеан бинигори дору аст. ворухиҳо мегӯянд ки ҳар кас 100 дона бинигори хӯрад, 100 сола мешавад. ман фаҳмидам. ана ин зардолуро бинигори мегӯянд. дуруст. лолаҷон, ту чӣ хел фаҳмидӣ ки инро бинигори мегӯянд? Чӣ хел фаҳмидӣ? охир Хуршед ба Стефани гуфт ку бинигори дар вақти хушк кардан бо маззатару хушрӯдтар мешавад. боз бинигориро дору ҳам мегӯянд. бале, бале. хуршед ҳам мисли бобояш зардолушинос будааст, муаллимаҷон? бале, азизҷон, дуруст гуфтӣ. хуршед зардолушинос будааст, аммо бо дигар намудҳои зардолуҳои боғи бобои Хуршед мо дар дигар барнома боз маълумот пайдо мекунем. китоб чунин шавқовар будааст ки ҳатто чӣ тавр гузаштани вақтро эҳсос накардем. бачаҳо, агар давоми қиссаи Хуршед ва Стефаниро фаҳмидан хоҳед, ҳатман дар барномаҳои навбатӣ ҳамроҳи мо бошед. бале, ҳамроҳи мо бошед. бале бачаҳо, ва тасвир кардани боғи зардолуро ҳам фаромӯш накунед. бо ҳамин барномаи мо ба анҷом расид. хайр, то барномаҳои оянда. хайр.